мутахассисони соҳаи чашм дар шаҳри Хуҷанд гузаронидани беш аз 30 намуди ҷарроҳии муосирро ба роҳ монданд, ки то ин вақт дар кишварҳои хориҷа гузаронида мешуд. Аз ин пас онҳое ки аз бемории чашм азият мекашанд, имкон доранд ба маркази микроҷарроҳии лазерии чашм босира омада дар муддати кӯтоҳ табобат гиранд, чунки барои ин шароит дар вилояти Суғд мавҷуд мебошад. Духтурон мегӯянд, аз ин пас сокинони кишварро зарур нест ки бо харҷи зиёд ба давлатҳои хориҷӣ сафар карда ҷарроҳии чашмро анҷом диҳанд, зеро дар вилояти Суғд духтурони маркази микроҷарроҳии лазерии чашм ҳама намуди бемориҳои чашмро бо таҷҳизотҳои муосири тиббӣ муайян карда дар муддати кӯтоҳ табобат мекунанд. ҷисми шаффоф ва тӯрпарда, оризаҳои диабети қанд, кӯчиши шабакия, ҷарроҳӣ, бемориҳои наздикбинӣ, дурбинӣ, ҳамин ҷарроҳии муосирро зиёда аз 30 намуди ҷарроҳии навро ташкил кардем. ташхисгоҳи маркази нави микроҷарроҳии чашм бо ташхисгоҳҳои кишварҳои Аврупо баробар аст. Гуфта мешавад, ки ҳоло дар ташхисгоҳи ин марказ ҳангоми гузаронидани томографии чашм тариқи компютер ҳолати шабакия ва бемории тӯрпардии чашм муайян карда мешавад. Бино ба гуфти духтурон, тӯрпардии чашм ин нозуктарин пардаи чашми инсон ба ҳисоб меравад ва то имрӯз барои муайян кардани бемориҳои он ба муроҷиаткунандагон ташхиси якхела гузошта мешуд, яъне танҳо бо барномаи маклодистрофия ташхис мекарданд. ҳоло духтурон имкон доранд бо истифодаи таҷҳизотҳои муосири чашм ҳама намуди бемориҳои узви биноии инсонро муайян кунанд. беморхонаҳое ки пешрафтаи на танҳо ҷумҳури мо балки берун аз он муайян кард, ин бемориҳоро пеш аз ҳама дар давраи аввали он ташхис кунем ва табобат кунем. Табобатшаванда аст. вақте ки мо дар давраи аввал, яъне ки бо сифати баланд ташхис карда наметонем, он ба бемориҳои яъне ки атрофия, яъне ки тамом хушкшавӣ мубаддал мегардад ва мо наметавонем ба беморон кӯмак расонем. аз ин сабаб мақсади ташкил кардани ҳамин таҷҳизотҳои сифати баланд дошта дар ҳамин аст, ки мо муайян дар давраи аввали беморӣ мо тавонем муайян кард кадом намуди беморӣ ба бемор вуҷуд дорад ва онро чӣ гуна пешгирӣ намоем ва чӣ гуна ташхис намоем ва чӣ гуна таҳлил ва ҷарроҳӣ намоем. маркази микроҷарроҳии лазерии чашм аз дигар марказҳо фарқ мекунад. таҷҳизотҳои тиббии ин марказ замонавӣ ва ба талаботи стандартии ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. бо баробари ба фаъолият оғоз намудани марказ 15 нафар сокинон, ки аксарият ҷавонон мебошанд, бо ҷои кори доимӣ ва маоши баланд таъмин карда шуданд. технологияи муосири марказ аз кишварҳои Аврупо ворид гардида, табибони соҳаи ҷарроҳии чашм таҷрибаи истифодаи онро дар хориҷа омӯхтанд. хусусан ҳамин беморие ки оризаҳои диабети қанд, оризаҳои кӯчиши шабакия, бемориҳои наздикбинӣ, дурбинӣ, ин гуна беморҳо ки дар миқёси ҷумҳурӣ бисёр ҳастанд, бениҳоят дар мушкил буд, дар азоб буданд. мо инро чизро ташкил кардем ва дар миқёси ҷумҳурӣ, дар миқёси вилояти мо ҳамин корро ба роҳ монда шудааст. маркази микроҷарроҳии лазерии чашм бо номи босира рӯзи гузашта санаи 2 феврал бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ифтитоҳ гардид. гуфта мешавад, ки марказ бо иқдоми соҳибкори маҳаллӣ Саид Ҷаъфар Холматов бо харҷи беш аз $400,000 амрикоӣ бо харидории беш аз 20 таҷҳизоти муосири тиббӣ ташкил карда шудааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи хабар.